15 нафар варзишгарони муассисаи давлатии мактаби варзишии рақами 4 деҳаи Ворғи шаҳри Исфара ба шаҳри Хуҷанд омаданд. онҳо дар муассисаи давлатии мактаби варзишии вилояти Суғд бо варзишгарони Хуҷанд вохӯрии дӯстона анҷом доданд. варзишгарони ин ду минтақа оид ба гӯштини тарзи озод байни ҳам машқу тамрин намуда маҳорати варзишии худро санҷиданд. масъулини муассисаи давлатии мактаби варзишии вилояти Суғд таъкид карданд ки мақсади асосии вохӯрии мазкур ин мустаҳкам намудани дӯстии варзишгарони Хуҷанду Исфара маҳсуб мешавад, зеро онҳо бо ин васила аз ҳамдигар таҷриба мегиранд. гуфта шуд ки ҳоло барои насли ҷавон дар ҳамаи мактабу муассисаҳои варзишӣ шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. аз ин ро варзишгаронро зарур аст ки бо истифода аз имконияти мавҷуда маҳорати худро сайқал дода барои расидан ба қуллаҳои баланди соҳа кӯшиш намоянд. шумо ман варзишгарӣ нағз мешавам, беҳтарин мешавам, бисёртар чор кардан накор, қувва озмоӣ кардан накор. имрӯз мана шарту шароит барои варзишгарон муҳайё аст. барои ки мана имрӯз мана дидостон толоро ҳамотон мана ҳамотон соқ ҳамотон анамихел толорои хушрӯе машка достон. мо дидосим мана дастовардоям нақш дост. барои ҳам меҳнат кардан накор. имрӯз мана Тоҷикистон яке аз беҳтарин давлатҳои шинохта мана ҷаноби оли тамоми дунё рафта муаррифӣ мекунам. ҳар дафъае ки баромад накунам варзишгарона қайд мекунам. барои ҳам имрӯз барои варзиши мо имрӯз бениҳоят аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз тарафи ҳукумати вилояти Суғд бисёр кӯмак карда истоданд. рӯз аз рӯз мана толорои нағз пайдо шудааст. амирхон Саид Нигматов варзишгар аз дастаи Хуҷанд аст. наздик 1 сол мешавад ки дар муассисаи давлатии мактаби варзишии вилояти Суғд аз рӯи намуди варзиши гӯштини тарзи озод машқу тамрин мекунад. мегӯяд ки барои муҳофизат карда тавонистани худ ин намуди варзишро интихоб кардааст ва ҳоло қоидаву роҳҳои ғолиб шуданро ҳам ба хубӣ омӯхтааст. инҷа 11 моҳ мебиём соати 6 то 7 қоидаош вай захват вай қирда мумкине ҷанг зида мумкине лағатки зида мумкине. барои ғолиб шудан бояд чӣ кор кунӣ ҳараката? кифта расонда мумкине. гирехтам бо мечалам шуд. Нурислом бошад варзишгар аз деҳаи Ворғи шаҳри Исфара аст. вай ҳамагӣ 9 сол дошта яке аз варзишгарони хурди вохӯрии дӯстона буд ки бори чорум ба Хуҷанд омадааст. мегӯяд ки машқу тамрин бо дӯстони хуҷандӣ барояш писанд аст, зеро бо ин роҳ аз қоидаҳои нави варзиши намуди гӯштини тарзи озод огоҳ мешаваду маҳорати худро боз ҳам сайқал медиҳад. кифташро расондам, баъдан ғолиб шудам. ман 2 сол ҳастам. барои он ки варзиши зур аст. варзишгарон дар вохӯрии дӯстона аз рӯи варзиши намуди гӯштини тарзи озод машқу тамрин намуда дар муҳорибаи танбатан байни ҳам қуввоозмоӣ карданд. бино ба иттилои мураббиён вохӯрии дӯстона байни варзишгарони Хуҷанду Исфара дар 2 моҳ 1 маротиба ташкил карда мешавад. мақсад сайқал додани маҳорати варзишгарон ва бо ин васила мустаҳкам намудани дӯстии ин ду минтақа маҳсуб мешавад. синни соли 2006-2010 умеди 15 нафар аз ҷамоати Ворух машқҳои пайгоҳирӯзӣ мекунад, кросс давидан масалан ба дазвай машқҳои пайгоҳирӯзӣ мисол кроссфит мезанад. мо бештар бисёр иштирок мекунем дар мусобиқаҳо. айнои гузашта дар ҷамоати чоркӯ мусобиқа баргузор шуда истода буд. мо бачаҳо иштирок кард. натиҷаҳои бачаҳо бисёр нақшу дӯстӣ ёбид.
مسئولین گفتند که دومی روز ورزشکاران بجز از مشق و تمرین بینی هم بازی و دیگر مسابقه ها نیز تشکیل می کنند. آنها با هم از نزدیک شناس شده از قاعده های نوی ورزشی نمودی گشتینی طرز آزاد آگاه می شوند. واخوری نوبتی دوستانه باشد در شهر اسفره برگزار خواهد شد. گزارش فرزانه شمسی و نسیم رحیموف برای برنامه تلویزیونی خبر.